Дар забонаш давлати бедавлатӣ бунёд кард, давлате аз ҳарфи вазнин, давлате аз шеъри рангин, аз чунин шеъре ки ҳар як мисрааш ҷӯяе аз хуни сарбозони ӯст, равзани нуре аз оташҳои зардуштони ӯст. Дар сарояш тоҷик аз бахти нагун, гарчи бо габру мусулмон ҳамсаро буд, ҳам расулу ҳам худо буд, дар забон аммо ҷудо буд. Аз сари 100 минбар афтоданд нозирҳои ӯ, то наафтанд аз забони хештан. Дар сари 100 дор ҷон доданд шоирҳои ӯ, то наафтад бар замин қадри сухан. Оҷ гум карду забонро гум накард, тоҷ гум карду забонро гум накард, тахт гум карду забонро гум накард, рахт гум карду забонро гум накард, бахт гум карду забонро гум накард. Дар ҳаду сарҳадшиносии ҷаҳон сарҳади тоҷик забони тоҷик аст. То забон дорад ватандор аст ӯ, то забон дорад бисёр аст ӯ, бешумор аст, беҳисоб аст, беҳад аст.